ассалому алайкум кадбонувани азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи бомияро пешниҳод мекунам. умедворам ки писандатон меояд. ташаккури зиёд. сараввал шарбат мепазем. 2 паймона шакар, 1 паймона об, ним қошуқча ҷавҳари лимӯ. агар лимӯ дошта бошед 1 қошуқи ғизохӯри оби лимӯ. вале шарти асосӣ ин аст ки шарбатро тамоман намекобем, мегузорем ки худаш биҷӯшад ва ба хотире ки канораҳои дег шакарак назанад, муқалламиро дар об тар карда канораҳояшро мемолем ва мегузорем дар ҳарорати аввал миёна, баъдан ҳароратро баланд мекунем, худаш биҷӯшад. ва ба хотире ки бомияҳо ҷилӯдор биёянд, аз глюкоза истифода кунед, вале афсӯс ман надоштам. 1 қошуқи ғизохӯрӣ глюкоза илова кунед ва 10 дақиқа монед шарбат биҷӯшад. тарзи таҳияи хамир: 1 паймона об, 2 қошуқ шакар, намак дар нӯки ангушт, 50 грамм равғани маска. мегузорем маска об шавад ва оби мо ба ҷӯш биёяд. ҳамин ки ба ҷӯш даромад, ба он 1 паймона орд илова мекунем ва хуб омехта мекунем. ва сирри хамири хуб дар ҳамин аст ки 10 дақиқа хамирро тафт медиҳем. ин ҳатман аст, 10 дақиқа. хамирро ба зарфи дигар мерезем ва дона дона тухм илова мекунем. сирри хамири хуб дар он аст ки ба он тухми зиёд илова накунед. ҳамагӣ 2 дона кофӣ аст. вале ҳаҷми тухмҳо ҳар гуна ки ҳаст, вақте дидед хамиратон часпандагӣ надорад, боз 1 тухми дигар илова кунед ва вақте дидед ки дигар микс карда намешавад, хамир тайёр. ба мо шукуфаи 12 дандона, яъне насадка лозим мешавад ва 1 халтачаи қаннодӣ. хамирро ба халтачаи қаннодӣ мерезем. албатта аз шукуфаи 8 дандона ҳам истифода кунед мешавад, вале ман 12 дандона доштам, ҳаминро истифода кардам ва хамирро ба халтачаи қаннодӣ мерезем. ба тоба равған мерезем. қайчиро дар равған тар карда, бомияҳоро ба ҳамон андозае ки ба шумо писанд аст қайчӣ мекунем. вале сирри асосӣ дар он аст ки ҳамаи ин корро дар равғани хунук мекунем ва баъде ки бомияҳоро дохили равған кардем, баъд ҳароратро фурӯзон мекунем, оташро фурӯзон мекунем ва дар ҳарорати миёна то сурх шуданашон бирён мекунем. мегузорем равған сард шавад ва баъдан боз бомияҳоро ба он илова мекунем ва баъдан боз оташро фурӯзон мекунем. бомияҳоро ба шарбат тар мекунем. ҳарорати шарбат бояд миёна бошад, яъне ширгарм бошад ва ҳамаи бомияҳоро якбора тар кардан дар кор аст. 2-3 дақиқа мегузорем ва мебардорем. хуб омода шуданд. умедворам ки писандатон омад. ташаккури зиёд. нӯши ҷон.